Салому дуруд, бинандагони азиз ва мухлисони меҳрабон. Рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад, дӯстони азиз. Дар молбозори Ҳулбуки ноҳияи Восеъ қарор дорем. Рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад, дӯстони азиз. Говҳои гусаладор ва гусалачаҳои майда калон бұқора навор кардагем. Видеоро то охир тамошо кунед, нархи аниқа пешкаши шумо мегардонем. Дӯстони азиз, ин канали нави мо аст, дӯстон. Ҳатман дар канал подписаться кунед, лайк монед, барои пешрафти кори мо ягон коммент нависед. Ва имрӯз 20 январ аст, дӯстони азиз. 1000 рубли русӣ ба 148 сомон баробар аст. Дӯстони азиз, боз чӣ хоҳишҳо доред, кадом бозорро дидан мехоҳед, дар комментария ҳатман нависед. Ба номерҳои болои экран WhatsApp ҳастаи менависед, зуд барои шумо дастрас мешавад билет ва гаранти қатъи ай дигар компаниҳо арзон ай, бародаро. Ҳатман ай номи канали мо менависед ва ҳар кадоме ки аз номи канали мо, дӯстони азиз, менависад, дар оҷа мо худмон тафтиш мекунем, меброем. Дар ин компания худмонам ҳамкорӣ дорем, дӯстони азиз. Бемалол, тамоман хавотир набошед, бемалол билета гирифтан гиред. Дӯстони азиз, занами гови калоне ки мебинед, дар наворҳои мо ҳаста. Як, ду, се ҳафта пеш дар Душанбе навор карда будем, 50 000 сомон мегуфтанд. Охири бозорда бачаҳои Кулоб харидагӣ овардагиян. Ана ҳозир бозори Ҳулбуки ноҳияи Воседа нархша 40 000 сомон гуфтаистанд. Гусалачаш нар, буқачаи фасон дора. Хай, гов чанд гӯй, гови калонай ки ҳамина дар бозори Душанбе 50 000 сомон гуфтаиста буданд, ҳозир инҷа 40 000 гуфтаистанд. Бозор чанд кард, ҳозир мепурсем. Бозор чанд кард? 30 000 мега бозор када. Иҷа хушрӯ, пистонаш калон. Ана и говам гови хуби хуб. Якя и чанд сум ши? Гусалачаш нарриям, буқачаш фасон. Чандта зоидагия? Дуюм гусала. Имрӯз навбати ҳами говҳои дуюм гусала. Шириш чанд қа? 15 литр шир саҳару бега. Бисту чанд гуфтӣ? 23 000 сомон. Боз савдо мешава, муомила дорад. Ягон нарх накардам? То 17,5 ҳазор сомона бузург кардаем. Ячо чушкура се чочқа, я чочш маҳкама, се чочқа дидай. Инҷа говои сечоча, ҳамун гови калонам ҳамун хела, я чочш маҳкама. Анаи гови калонам я чочш маҳкама. Савдо шидаган анаи буқачаҳо ҳардуш якҷоя 5400 сумӣ, 10 800 сум. Молои тозаи хушрӯ барои бастан бонида аҷоибот. Камтарак қиматтарам савдо шидагиан. Молои тозаи созу камака қиматиам доранд. 4300 сомон савдо шид. Бо гардонданаш 4250 гуфтаистай харидор, фурӯшанда 4300. Байнда 50 сум да мондагӣ. Тамом, ина камера. Чанд сум шидӣ? Шашним. Бозор чанд ка? 5800 бозор када мега, шашним. 210 кило вазнш кишу бромайне ки. Чандаш гуфтӣ ба? Ҷои сумгириш. 63. 10 рӯз пеш гирифта мега, 50 сум мондаста. Нархи гусалачаҳо, бародаро, анинҷа гусалачаҳои майдаак ҳастанд, нару мода. Ира чанд гуфтӣ? 2700 сомон мега, савдо мекуна. Иша чӣ? 2800. Бозор чандӣ кард? 2300, 2350 мега бозор кардагиай. Ёра ҳастай. Ишам қача? Чандӣ гуфтӣ? 2600 сими ана ёра гуфтестай, савдо мекунад. 2700, 2800. Бозор чанди кард ёра? Ёра чанди кард бозор? Бозор 250 кардан камон? 2300 кардан? 2300 мега кардан. Якним ҳазор додеста худат? Уш мода ака? Иш мода ҳа. Худа чанд сум? Ира 2 сум мегум. Я сум мет. Иша як 600 кадан мега надодам. Ғамш додистану амро шиносан. Ғамш додистан. Я мода ака? Чанд шид? 3000 сомон ғунаҷина. 3000 боз савдо мекунад. Қачаи худа чанд шид? Мода чанд? Ай ду болота. Иҷам бо ғунаҷина дида. Чанд шид? 2,5 ҳазор сомон ғунаҷина. Бозор чанд кард? Бозор 2300 бозор карда дида. Хай хулас ами хел гусалои майда. И савдо шид? Чандаш гуфтӣ? Ай дигар ҷо омага? Ана и гов гусалачаш нар буда. Нар ая гусалаш? Гусалачаш нар чанд гуфтира? 10,000 сомон. Шириш чанд қад? 8 литр шир саҳара бега мешавад. Чандум гусала? 4-5 гусала кардиай. Бозор чанд кард? 8,000 сомон бозор карда будай мега. Якия? Молои буғыз. Савдо шудага, яъне ду буқача якҷоя ҳардуш савдо шуда. 70 сум кам 12,000 савдо шудага. 11,930 сомон. 12,000 ҳисоб кунем. 437 кило ҳардуш якҷоя 437 кило омадага. Килош 27 сомону 50 дирам. 27 сомону 50 дирами шудага вазни зиндаш. Чанд мегӯянд? Ҳардушта? 500 сум. 500 сомон ҳардушта болои гуфтестай. Ҳай болои ина савдои дуюмда 500 сум болои ҳардушта гуфтестай. Савдо шудага кило баркаш муқай фарбе. Вазни зиндаш 33 сомони савдо шудага. 445 кило вазни зиндаш омадага. 13,700 сум қариб. Дӯстони азиз, имрӯз пас аз чанд муддате ки дар молбозори Ҳулбук набудем бародаро, ана имрӯз омадем, мебинем нархи наво чӣ хел шидагай. Говои гусаладори хароб фарбе тамоми намудиш аст. Ира чанд гуфти таға? О, бале. 5800 сомон гови гусаладор, гови майда, гусалачаш. Гусалачаш нар боша ё мода? Нар ая? Гусалачаш нар, бародаро. Гусалаш нарак. Ана. Эй, гусалачаш шира кам худага. Чанд қа шир дошта боша? 1 литр шир сар, якта бега 2 литр шир меган. Бу қачаш чанд? 3,5 ҳазор сомон бу қача боз муомила дора, гап мезана. Ишам гусала дора? Чандта зоидаги? Чанд қа шир? То 8 литр шира мега дора. Чандта зоидаги? Нарх панҷум гусалаша, нархша 8,5 ҳазор гуфт. 8,5 гуфти ака? 8,5 ҳазор сомон боз муомила дорад. Ана ин шери нар ояндаи бозор, а? Пистонаш хушрӯ буда, ки хай сини солаш рафтаги як гова. Говои гусаладор тамоми намудаш ҳастай бародар. Ана иҷам як гови ё шакак. Гови ё шакак. Ғунаҷин. Гусалаш нарай мода? Нар, нар. Гусалача нар. Бозор чанд? 8,000-ш кардем? Я 8,000 наметиҳаш, а? Офарин. Ҷа биё. Не чанд? 9 ҳазор. Эй хаш ба хайра. Гусалаш нарам да? На, чанд қа шир дора? 7 литр шир дошта. Ана гови хуб. Ана гови хуб. Гусалачаш нарам да? Гусалаш ғуноҷин будай. Чанд сум нархиш? 13 ҳазор сомон муомила дорад. Бозор чанд? То 10,5 ҳазор сомона бозор кадай мега. Чанд қа шир дора? 6 литр шириш. Пистон шая нишон дим. Чандум зоя? Чандум гусала? Дуюм гусала. Гусала дорай? Нарай мода? Нар. Гусалачаш нар. Чандум гусала? Дуюм гусала. Чанд сум? 8 ҳазор савдо. 8 ҳазор сомон боз савдо мешавад, муомила дорад. И буғзо айкиян? Ҳамаш гусала дора? Ёш чандиям? 9 ҳазор, 8 ҳазор. И чӣ хосият дора ки 9 ҳазор аст? 7-8 литр шир дора. Гусалаи нари чӣ дора? Симентал. Буғзо чӣ? Бағыз ҳоума. Чанд сум? 7,5 ҳазор сум харид мешавад. Харида? Говфурӯшанд, говои гусаладор мефурӯшанд. Ира харида будай, 7,5 ҳазор сомон харидагиай. Говои гусаладор хулас тамоми намудаш ҳастай, бародаро. Анака ба фирм ки бас ами ҳозир савдо дайро кунем, ягонта савдоша бигирем. Ин чанд шид? 7,5? 8,5? Чанд қа шир дора? Шириш чанд қа? 6,5 литр шир. Ним литр ша мега. Бозор чанд ка? 7150 сомон бозор кардагӣ будай. Гусалаш нар муда? Муда. Чанд та зоидагӣ? Имрӯз ҳамаям дута зоидагиро ба филм навор ки. То меша мепурсем дута. Буғиза? Чанд сума? 7 ҳазор сомон. Моли буғиз наздика? Не, худат намеёр. Наздика, наздики зоидан. Бозор чанд кард? Ира бозор чанд кард, аға? 6 ҳазор бозор кард истай. Буғиза?